тайёр кардани лула кабоба мегӯем. Не осонай. Мушкилиш дар гӯшташ. Ами гӯшташ ки боша ма худам осониша ёд метиҳам. Ғамша нахӯрем. Хуб гӯш кунед ёки дар дафтартон нависем. 2 кило гӯшти гов ёки гӯсфанд, 1 кило гӯшти мурғ, 1 кило равғани чарб ва 2 дона калаи чеснок, 2 дона пиёз. Ҳамеёро пӯст карда реза мекунему. Ҳамаша гӯшт қимакнак мегзаронем. Ва намак, мурч, зира, тухми гаштнич меандозем. Баъд анаме хеле бераҳмона мезанем ки дар дохилаш ҳаво намонад. 3-5 соат дар яхдон мегузорем. Ана баъд анаме хеледастоямонро тар карда дар панҷамон гирифта дар сих мекашем. Сири тар кардани даст дар ҳамин аст ки гӯшт ба дастоямон намечаспаду ва намерезад. Лахчаҳоро тайёр карда якта сихора дар мангал мемонем. Тез тоб метиҳем ки ҳама тарафаш якхел сурх шавад ва аҳамият метиҳем ки оби дарунаш қоқ нашавад. Ба ҳамин кабобҳои мо тайёр шид. Дар тори нони тунук мегузориму ба хоҳиши худ сабзавот мемонем. Беҳад хурсанд мешавам агар ки лайки худро гузорем дар ҳамин видео.